ин ҳодиса дар ҳаёти як ронандаи таксӣ рух додааст. Дар асл бо ронандаҳои таксӣ ҳаррӯза ҳодисаҳои гуногун рӯй медиҳад, чунки онҳо ҳаррӯза бо инсонҳо кор мекунанд ва аз онҳо ҳамаи чизро интизор шудан мумкин аст. Салом, Файзиддинам бо шумо. рӯзи панҷшанбе буд ва соат қариб 10 шаб шуда истода буд. ронандаи таксӣ охирон фармоишашро аз дорухона мегирад ва ҳаққи роҳгиро 105 рублро ташкил медиҳад. идомааш аз суханони худи ронанда. дар мошин як духтараки ҷавони хело ҳамзебо ва замонавӣ нишаст, ки фурӯшандаи он дорухона буд. духтар хомӯшона ба мошин нишаст ва ман ҳам нахостам бо ӯ гап занам, чунки дилам мехост зуд ба хонаам биравам. вақте ки ба ҷои зарурӣ расидем, духтар ба ман 5000 рублро дароз кард. ман ҳайрон гаштам. дар ин ними шаб аз куҷо пулро майда мекардам? аз ӯ пурсидам, ки пули майда набуд? духтар оҳиста сарашро ҷунбонид, ки не, бояд фавран коре мекардам. аз ӯ пурсидам, барои чӣ пагоҳтар нагуфтед, ки пули калон доред? ин проблемаи шумост, хунукназарона ҷавоб дод духтар. дар куҷо ман ин пулро майда мекунам? ё майда меёбед, ё ин ки ман ҳаққи роҳгироро пардохт намекунам, гуфт духтар. дигар ҳеҷ кор карда намешуд. дар нисфи шаб дар ҷустуҷӯи пули майда шудем. ҳамин тавр мо 15 дақиқа гаштем. баъди ҷустуҷӯи дури дароз ман бо азоб каме пули майда ёфтам, ки ҳамагӣ 4900 рубл шуд. аммо духтар розӣ нагашт ва гуфт, ба ман ҳаққи шумо дар кор нест ва ман бақияи худамро 4895 рублро диҳеду бас. тоқатам то рафт ба охир расид, аммо боз ба ҷустуҷӯи бақия гаштем. дар охир ба ҷои 7 дақиқа ин фармоиш 30 дақиқа давом кард ва он шаб ман фикр кардам, ки ҳеҷ гоҳ бо ин духтар вон намехӯрам. аммо ман сахт иштибоҳ кардам. рӯзи баъдии ман истироҳатӣ буд. саҳар бо рӯҳи болида аз хоб мехезам. дар телефонам аз ширкат смс омадааст, ки ман дирӯз ба он духтар муносибати бад кардам ва бо ӯ бадрафторӣ кардам. бақияашро надодам ва боз ин духтар хоҳиш кардааст, ки маро аз кор пеш кунанд барои ин муносибатам. агар аз як тараф фикр кунем, вай ҳақ аст, аммо аз тарафи дигар гирем, ӯ агар пешакӣ маро огаҳ мекард, ман илоҷашро меёфтам. ман ҳам вақт ва пуламро аз даст медиҳам. дар ҳамин бора фикр кардаму ба хулосае омадам, ки ин хонумро каме дарси адаб диҳам. ман намехостам аз ӯ қасд гирам, аммо вай он шаб ҷонамро ба лабам овард. ман муайян кардам, ки ин духтар дар дорухона 2 рӯз баъд кор мекунад. рӯзи ҷумъаю шанбе вай дар кор нест, аммо якшанбе ҳатман ба кор меояд. ҳамин тавр рӯзи якшанбе аз он дорухона ман парацетамолро бо нархи 12 рублу 73 копейк харидам ва 5000 рубларо дароз кардам. ин духтар маро диду ҳатман шинохт ва каме кофтукоп карду бақияи маро то охирин копейк баргардон. бо ҳамин ман корро тамом накардам. ман мехостам, ки он дарде, ки ман кашидам, вай ҳам бичашад. рӯзи душанбе боз ба ҳамон дорухона рафтам ва парацетамол харидаму 1000 рубларо дароз кардам. духтар чунин беодобиро нисбати худаш раво надид ва хашми худро ба сӯи ман равон кард. каме баъд хашми ӯ ба ҷанҷол табдил ёфт ва дар охир ӯ дигар нахост ба ман парацетамолро бифурӯшад. ман ҳамчун шахси боадолат ба роҳбараш занг задаму ҳолатро ба ӯ гуфтам ва духтар бошад ба ман бақияро дод. ҳикмати ин ҳодиса он аст, ки ҳама чиз дар ҳаёти мо мисли осёб аст. навбати ҳама мерасад ва набояд бо дигарон чунин муносибат кард. аз худ каси дигар насозед, фақат инсон буданро фаромӯш накунед. боқӣ ба ҳама саломатӣ.